ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. 21 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия шуданд. 22 декабр дар шаҳри Санкт-Петербург вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид, ки дар кори он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок ва суханронӣ намуданд. гузориши ҳамкорони мо. 21 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия шуданд. Дар фурудгоҳи Пулково президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагони воломақоми Федератсияи Русия самимона пазироӣ карданд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии ғайрирасмии роҳбарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок менамоянд. 21 декабр дар толори консерваторияи давлатии Санкт-Петербург ба номи Римский-Корсаков маросими супоридани ҷоизаи байналмилалии сулҳи ба номи Лев Толстой ба роҳбарони давлатҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон баргузор гардид. дар вазъияти тантанавӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба роҳбарони давлатҳои Узбекистон ва Қирғизистон ҷоизаи байналмилалии сулҳи ба номи Лев Толстой супорида шуд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарони давлатҳои ҳамсояи мо бо ин ҷоизаи фахрӣ дар соли 2025 барои саҳми бузург дар таҳкими сулҳу амният дар минтақаи Осиёи Марказӣ сарфароз гардиданд. ёдовар мешавем, ки 31 марти соли 2025 дар нишасти сарони Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистон дар шаҳри Хуҷанд созишномаи таърихӣ дар хусуси сарҳадҳои се давлат ва эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ ба имзо расида, масоили сарҳадии миёни се давлати ҳамсоя ҳалли ниҳоии худро пайдо намуданд. ин рӯйдодҳои таърихӣ ба таъмини амну субот, рушди устувор ва болоравии нуфузу эътибори байналмилалии минтақаи Осиёи Марказӣ ҳамаҷониба мусоидат намуд. 22 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия якҷо бо дигар сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил аз маконҳои таърихии шаҳри Санкт-Петербург аз ҷумла осорхонаи давлатии Эрмитаж боздид намуданд. дар осорхонаи Эрмитаж сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин истиқбол гирифтанд. ба роҳбарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил доир ба таърихи осорхона ва санъати меъмории он маълумоти муфассал пешниҳод гардид. иттилоъ дода шуд, ки ин маҷмӯаи фарҳангӣ соли 1764 таъсис ёфта аз 7 бинои таърихӣ аз ҷумла қасри зимистона иборат аст. 22 декабр дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар вохӯрии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбари кишвари мизбон ва дигар сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат варзиданд. роҳбарони кишварҳои иштирокдори иттиҳод маҷмӯи масоили ҳамкории байнидавлатӣ дар соҳаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангиву башариро баррасӣ намуданд. ба масъалаи баландбардоштани самаранокии талошҳо барои таъмини амнияти минтақавӣ ҳамчун самти афзалиятнок таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шуд.
رئاستی با ثمر تاجیکستان در اتحاد در سال روان تاکید گردید. 22 دکبر در حوزه نشست غیررسمی سران دولت‌های اتحاد دولت‌های مستقل ملاقات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای میلاد محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین برگزار گردید. 22 دکبر سال 2025 در حوزه نشست غیررسمی سران دولت‌های اتحاد دولت‌های مستقل ملاقات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای میلاد محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین برگزار گردید. در ملاقات جنبه‌های مهم همکاری دوجانبه و بسیار جانبه میان تاجیکستان و روسیه بررسی شد. ضرورت رشد منبع‌های همکاری در دایره شریکی استراتژی و همپیمانی تاکید گردید. سران دولت‌ها کشتار بی‌رحمانه شهروند 10 ساله تاجیکستان قابلجان علیف را شدیداً محکوم کرده ضرورت تفتیشات بی‌غرضانه این جنایت و به جوابگری کشیدن همه گناهکاران را تاکید کردند. پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و نزدیکان و پیوندان قابلجان علیف فوتیده همدردی عمیق بیان نموده تاکید داشت که چنین عملکردهای تروریستی بخصوص نسبت کودکان از دایره فهمش انسانی بیرون است. Уважаемый Эмомали Шарипович, еще раз хочу вас поблагодарить за то, что приняли приглашение, приехали. Но начать нашу двустороннюю встречу хотел бы со слов искреннего соболезнования и вам, и семье мальчика из Таджикистана, который погиб несколько дней назад. Совершение терактов в отношении детей – это особенно отвратительное преступление. Без всякого сомнения, следствие будет доведено до конца, и виновные, если их несколько человек, безусловно, будут наказаны в полном объеме. Повторяю еще раз, меня шокировало просто это преступление. Как уже сказал, преступление подобного рода вообще выходит за грань понимания, но если совершаются вот такие теракты, совершаются еще в отношении детей, то это вызывает особые чувства. Прошу передать самые искренние слова соболезнования семье погибшего мальчика. Большое спасибо, уважаемый Владимир Ильич. Во-первых, спасибо за приглашение и теплый прием. Конечно, то, что произошло, это неожиданно. Большое спасибо сами сейчас, чтобы тщательно со стороны наших правоохранительных органов расследование и виновные должны наказаны. Я надеюсь, что это будет на вашем контроле. Да, так и будет обязательно. Наши правоохранительные органы работают друг с другом очень тесно, и уровень доверия между ними очень высокий. Не сомневаюсь, что расследование будет полноценным, и мы будем держать в курсе того, что происходит, вас и ваших представителей из правоохранительных органов Таджикистана. سران دولت‌ها تصمیم گرفتند که به مقامات دخالدار هر دو جانب دستور دهند تا همکاری در مبارزه با چنین عمل‌های زورآورانه را تقویت دهند و در این سمت چاره‌های فوری اندیشیده شوند. پس از انجام سفر کاری در شهر سنت پتربورگ فدراسیای روسیه، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای میلاد محترم امامعلی رحمان به وطن برگشتند. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2026-ро соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон намуданд. ҳадафи асосии ин иқдом анҷом додани корҳои ободониву созандагӣ дар вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ҳамзамон бо ин боз ҳам боло бурдани сатҳи худшиносиву худогоҳии миллии аҳолӣ бар пояи таърихи бостонӣ ва фарҳанги пурғановати миллӣ маҳсуб меёбад. гузориш аз вилояти Истод. созандагии ободонӣ хоса бунёду ба истифода додани иншооти гуногун муҳимтарин амалҳоест ки дар давоми 4 соли охир бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъат ёфт ва дар соли 2026 чунин тадбирҳои некушоиста бо саҳми мақомоти давлатӣ, соҳибкорон ва аҳолӣ боз ҳам густариш меёбад.
зеро соли 2026-ро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон намуданд. сокинони вилояти Суғд аз ин ташаббуси роҳбари давлат ки 16 декабри соли 2025 дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардид, истиқбол намуда бо иродати комил ва хушнудию сарафрозӣ барои амалӣ шудани чунин ҳадафи неку шоиста ҳамовозии худро баён доштанд. зеро бо вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ сатҳу сифати зиндагии мардум боз ҳам беҳтару хубтар мешавад. мақсади эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани корҳои созандагӣ ва ободонӣ ва тақвияту таҳкими худшиносии худогоҳии миллӣ ин пеш аз ҳама вусъати корҳои созандагӣ ободонӣ дар вилоятҳо шаҳру ноҳияҳо деҳаҳо инчунин дар заминаи ин баланд бардоштани таҳкими худшиносию худогоҳии миллии ҳар як сокини кишвар хосатан ҷавонон мебошад. дар паёми навбатӣ пешвои муаззими миллат хуб таҳлил намуданд ки таи 4 соли охир дар кишвар аз 29 000 иншоотҳое ки ба нақша гирифта шудааст имрӯз 26 000 он мавриди истифода ва баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва инчунин дар пеш барои сазовор ҷашн гирифтан боз корҳои ободонӣ ва созандагӣ рафта истодааст ва қайд намуданд ки мумкин аст ин шумораи иншоотҳо аз 30 000 низ гузарад. бештар аз 12 000 иншооти гуногун ки дар тӯли 4 соли охир дар вилояти Суғд ба истифода дода шуд, шумораи зиёди он бо саҳми соҳибкорон ва сокинон бунёд гардидааст. бо эълон шудани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар вилоят боз ҳазорҳо иншооти дигар сохта ба истифода дода мешавад. ҳадаф муайян ва ҷиҳати амалӣ намудани иқдоми пешгирифташуда мақомоти маҳал дар ҳамдастӣ бо соҳибкорону аҳолии созандаи вилоят нақшаҳои навро таҳрезӣ кардааст. дар ин давра бунёди мактабу кӯдакистонҳо, корхонаҳои саноатӣ, толору майдонҳои варзишӣ, беморхонаю марказҳои саломатӣ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, марказҳои муосири хизматрасонӣ, кашидани хатти оби нӯшокию полезӣ, таъмиру навсозии роҳҳо ва дигар иншооти муҳим амалӣ карда мешавад. корҳои созандагӣ ва ободонӣ имрӯз дар вилояти Суғд низ бисёр дар сатҳи баланд дар сатҳи зарурӣ рафта истодааст ва дар давоми 4 соли охир имрӯз дар вилояти Суғд зиёда аз 12 000 иншоотҳо мавриди истифода қарор дода шудаанд. ман имрӯз шоҳид он ҳастам ки дар тамоми гӯшаҳои дурдастарини шаҳру ноҳияҳо боғчаҳои бачагона, муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, иншоотҳои дигари саноати мавриди истифода қарор дода шудаанд ва ин худаш аз гувоҳии он аст ки корҳои созандагиву ободонӣ дар шаҳру ноҳияи вилояти Суғд вусъати тоза пайдо кардааст ва дар нақша ҳаст ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ боз зиёда аз 3 000 иншоотҳои гуногун ба истифода дода шавад. дар давраи соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ва ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои роҳбари давлат оид ба фароҳам овардани шароити созгор тариқи бунёди иншооти зарурӣ ки дар паём ироа гардид, дар асоси нақшаи таҳризишуда дар вилояти Суғд баробари марказҳои шаҳру ноҳияҳо ба рушди инфраструктури деҳот таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. дар шаҳри Хоруғ ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Суман ва Помирстаун ба истеҳсоли тахтасанг ва сангҳои ороишӣ машғул мебошанд. танҳо дар соли равон ҳаҷми умумии маҳсулоти истеҳсол намудаи ин корхонаҳо ба 8 миллион 35 ҳазор сомонӣ баробар гардид. гузориш дар ин хусус. дар даврони иттиҳоди шӯравӣ бинокорӣ дар ҳамаи шаҳрҳо аз ҳисоби сементу дигар маҳсулоти истеҳсоли сунъӣ пеш бурда мешуд. дар сохмонҳо дар баъзе мавридҳо санги мармарро истифода мебурданд. бо соҳибистиқлол гаштани Тоҷикистон ба истифодаи захираҳои табиӣ асосан сангҳои маҳаллӣ таваҷҷӯҳ зоҳир гардид. қарор дода шуд ки дар сангфарш намудани пайраҳои пиёдагардӣ ва майдону хиёбонҳо аз санги маҳаллӣ бештар истифода гардад. мавҷудияти ду корхонаи коркарди санг имкон дод ки намуди корҳои
сохмонӣ дар шаҳри Хорух рӯ ба афзоиш оранд. Дар нимаи дуввуми солҳои 2000 ду корхонаи коркарди санг, якеашон мансуб ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суман ва дигараш ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Помирстон бо дархости мизоҷон истеҳсоли маҳсулоти сангиро баромонданд. иқтидори истеҳсолии корхонаҳои коркарди санг дар як моҳ аз 624 то 1250 метр квадратиро ташкил дод. дар натиҷа онҳо бо истифода аз техникаи озиразамон ки аз кишвари чин харид намуданд фаъолияташон густариш доданд. аз 13 корхонаи коркарди санг фаъолияти ин ду коргоҳ пурсамартар гашт. дар соли 2024 дар ҳудуди вилоят дар баробари таъсиси ҷойҳои нави корӣ биноҳои баландошёнаи зебо сохта гардиданд ки саҳн ва гирду атрофи онҳоро сангфарш намудан лозим омад. талабот ба тахтасангҳо якчанд маротиба афзуд. дар натиҷа барои сангфарш намудани роҳҳои пиёдагарди шаҳр дар ҳаҷми 7800 метр кубӣ тахтасангҳо истеҳсол гаштанд. қобили қайд аст ки бо истифода аз маҳсулоти корхонаҳои коркарди санг симои шаҳри Хорух ба кулли дигаргун гашт. ба ҷои пайроҳаҳои бохиштҳои сементӣ пӯшида гашта тахтасангҳои шаклашон гуногун ороста гаштанд. бартарияти истифодаи онҳо нисбат ба маҳсулоти истеҳсоли сементӣ дар он аст ки онҳо аз барфу борон осеб намебинанд. бидуни ин аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошанд. солҳои тӯлонӣ сангҳои маҳаллӣ сифати худро гум намекунанд. дар баробари кӯчаҳои пиёдагарди сангҳои оддии маҳаллиро дар ороиши деворҳои қисмати поёнии биноҳо самаранок истифода намудан мумкин аст. дар шаҳри душанбе чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо миёни мардон баргузор гардид ки рақобатҳо дар 7 вазн ҷараён гирифтанд. дар ин мусобиқа варзишгарони ҳирфаӣ иштирок намуда рафти онро доварони ботаҷриба ва собиқадор назорат карданд. тафсилот дар гузориши навбатӣ. чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо дар соли 2025 миёни мардон дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон сурат гирифт. маросими ифтитоҳи мусобиқа дар фазои тантанавӣ бо иштироки мухлисони зиёд, намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, рӯҳбарияти федератсияи ҷудои кишвар, варзишгарону собиқадорони соҳа роҳандозӣ шуд. имсол дар чемпионат наздики 250 ҷудокор аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри Душанбе дар 7 вазн маҳоратсанҷӣ намуданд. масъулин зимни суханронӣ таъкид карданд ки чунин мусобиқаҳо дар рушди ҷудо, такмили маҳорати варзишгарон, дарёфти чеҳраҳои болаёқат ва омодасозии онҳо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ нақши муҳим доранд. дар маросим ба 3 нафар хатмкардаи Академияи Федератсияи байналмилалии ҷудо Муҳаммад Мурод Абдураҳмонов, Комушои Устопирён ва Суҳроб Абдураҳмонов сертификатҳои расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо супорида шуданд. ин мураббиён аз 1 то 8 декабр дар шаҳри Будапешти Маҷористон дар курсҳои омӯзишии байналмилалӣ иштирок намуданд. дар рӯзи якуми мусобиқа рақобатҳо дар 3 вазн 60, 66 ва 73 кило сурат гирифтанд. рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон рақобатҳои ҷолибу диданӣ ва натиҷаҳои ғайриинтизорро ҳам дар пай овард. дар вазни 81 килограмм рақобат барои медали тилло шадид шуд. Бахтиёр Бозоров аз ҳайати дастаи Душанбе бо ҳамдастаи худ Абубакр Боқиев рақобат намуд. дар ин нерӯсанҷӣ Абубакр Боқиев тавонист ки бартарӣ нишон дода соҳиби медали тилло шавад. медалҳои биринҷиро бошад Абубакр Шеров ва Эҳсон Искандарзода моли худ карданд. дар вазни 90 килограмм Умар Расулов аз ҳайати дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ бар Музаммир Каримзода аз ҳайати дастаи Душанбе ғолиб шуд ва қаҳрамони Тоҷикистон гардид. Туйчибек Шарипов, Яқубҷон Назиров ба минбари ифтихории зинаҳои сеюм баромаданд. дар вазни 100 килограмм ҳамаи мақомҳои ифтихориро варзишгарони дастаи Душанбе ишғол карданд. Саидҷамол Алимардонов бо Парвиз Абдураҳмонов даст ба гиребон шуда, дар як рақобати сахту сангин Парвиз Абдураҳмонов тавонист ки ҳарифашро ноком созад ва медали тиллоро ба даст биёрад. Абубакри Акобир Бахтовар Бобохонов медалҳои биринҷиро ба гардан овехтанд.
дар вазни ҷамъи 100 килограмм бошад, варзишгари шинохта ва яке аз калонсолтарин ҷудокорони кишвар Дадахон Қурбоналиев қаҳрамон шуд. ӯ дар финал бо Муҳаммад Расул Давлатов аз дастаи рашт нерӯ санҷид ва тавонист ки аз таҷрибаи ғании худ истифода намуда Давлатовро ноком созад. Некрӯз Некбахтзода, Умар Муносибов барандаи нишонҳои биринҷӣ гардиданд. акнун беҳтаринҳои ин мусобиқа соли оянда ба чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ сафарбар карда мешаванд. Ногуфта намонад ки ғолибон ва ҷоизадорони чемпионати Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи ҷудои кишвар бо ҷоизапулиҳо сарфароз гардонинданд. ғолибони медалҳои биринҷӣ бо 5000 сомонӣ, барандаи медали нуқра бо 7000 сомонӣ ва чемпиони кишвар бо 10000 сомонӣ мукофотпулӣ сарфароз шуданд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. саломат бошед. Жардин Голдро кушоед. аз накати бою рангин ва тамъи нозуки он баҳра баред. хусусияти ҳар лаҳзаро бо Жардин Голд эҳсос кунед. Жардин Голд, ҳаловат аз эҳсоси лаззати хос. тоб, қувваи тозагӣ дар ҳар қатра. маҳсулоти шустушӯии тоб акнун дар ҳама марказҳои савдо. ҳатто дур аз хона лаззате аст ки туро боз мегардонад. Выбор профессионала? Точно. Кай, это что? Это мама, тоже профессионал. Амилотекс гель действует точно в очаге боли, с заботой о самых близких. Амилотекс гель. Точное решение, свободное движение. аз таомҳои дӯстдоштаи худ бо таъми московский провансаль аз бренди «Я люблю готовить» лаззат баред. ӯ хӯроки болаззатро ба таъми беҳамто мубодал мегардонад. «Я люблю готовить». хуш омадед ба ҷаҳони стрипсҳо. тарсахт, тиллоӣ ва бениҳоят лазиз. танҳо дар KFC. танзими ҳамоишон зери унвони устувонаи куруш эъломияи ибтидоии ҳуқуқи гуногунрангии фарҳангӣ, аввалин эъломияи ҳуқуқи башар дар таърихи инсоният боиси ифтихору сарбаландӣ